Салом алейкум. Алейкум салом. Марио чихе. Беҳтарин ака. Чо кади диди визифта қабул кардад 0 грамм. Ништяк. Хирсанд шиди? Хирсанд, айти шидам ма хел кадам боли кашам бешам мисол ва якта рӯз намеша, якта рӯз намеша, якта рӯз намеша ки ҳамаша қабул кард мисол да ихтиёр мун гуфт нем хеле чақчақотам. Зур. Мақсад медони чӣ ман ранги я одаме ки мисол ҳамаи шумо кати рӯпарӯ мешавам, чақчақ мекунам. Вақте 0 грамм амиҷа омада буд, нашуд қабул кардани визифи худат. Ма да ҳавай дид, медони чӣ дидам? Вай да ранги ки всё равно аст. Вай мебара батла, бой мета, вай кати та ё кати ягон каси дигай. Вай ҳам хеле хича нишон дод ки даже да видео ҳам маълум айда як бора ду ощущения мебураи вай ранг дар чего уверенный ки дар чего уверенность давай дида меша ки как будто вай и батла мебура ё ки уже бридаги ай. И заодно ҳамин хел вай ки вай да пофиг вай ки батла мебура ё ки бой мета. Ты чӣ гуфтани мақсад и чира нишон метаи 0 грамм? Мақсад ни интересни кати ты батл буданаш ё ки уже медуна ки тра мебура. Дар видео ака кас чаар хел нишон мета. Например, чон я хел нишон метам гӯё ки пофиг ай вай да батл кадам қатима. Гӯё ки бахшака. Хах биста. Не, пофиг ай шаву. Некиҷа гӯё аст. Мегум куни только да камера, мисол камера да мисол 6-7 минут буд, бо ихе катишам гап задагим да. Мақсад ба хулосае омадем ки вай гуфт ки фарқ надора чӣ судиёи ту, чӣ судиёи ма. Биё да ҳамон одаме вай мекунем ки мисол бигирем почти что на тра мешноса, на 0 грамма и акаи лиро ай. Вообще на судиёи ма, короче на судиёи вай в общем лиро. Лиро да вай судиёи ту буд ку. Худо оҷа гирифти. Слимиш мустум о ма кантар. Аёдум бромад корубор бисёр. Мақсад мо як кор мекунем ки то рӯзи сиёмкои рӯбарутона пешаи батла кати акаилиро дар алоқа шавему, хулоса ҳамура розӣ кунем ки биёя дар батли шумо судия иштирок куна. Ана нашуд дуюм тема ки мо кати ҳайати эҷодӣ бигем спонсор кати маслиҳат кардем. Спонсор камтарак вақти шуморо танг кард. Мега мақсад батла как можно то 20 гузарондан дар куре. Ту нисбати ҳамин чӣ фикр дорӣ? Как батлере ки уже нерӯз якум бошад да максимум 2 ҳафта вақт монда. Чақчақи кардем ку мисол ман гуфтам ки ҳамун лои ма бигирам айн батл ма будонам уверенам тамоман ма лои ма гирифтагим вақт ман хеле қарздор мешавам ка мисол ман порни ки лои ма гирифтам вақт ман пишти тайёрӣ мешавам, пишти навистан мешавам, медонам ки ҳамин батл мешавам мисол короче бози ҷо ҳеҷ корам накардем чихед да мисол 15 рӯз миге максимум тайёр меши арзёб мекунӣ мебурӣ батл мекунӣ. Медони чи баъди 20 наврӯзӣ сар меша. Наврӯзӣ ки сар шид бисёр мухлисои реп ва ё мисол бисёр деҳот мераванд бачаҳо қишлоқ мараган гашта қишлоқ мераванд. Наврӯзӣ гӯштинг ба худаш уже ҳамин 18-19 гӯштинг сар меша. Ба чӣ хеле ки ҳамада маълумай миллати мо, миллати тоҷик дар наврӯзӣ ҳамин гӯштингу хурӯзҷангу вай мондагӣ ҳеҷ вақт батл намебиёяд. Вай ҳар як меган один раз гаду мешава, ҳамаи пишти ҳамин чиз мешава. Барои ҳамин што батли мо ҳам дар як дараҷаи хуб бизгара, мо вай кардем ки ҳамин 17-18 охир акун ҳамин 17-18-19-20-21-23 ҳамаш да консерт наврӯзӣ гӯштин кав ҷангак мирҷангак сак ҷангак ҳам хеле 24 уже тамом наврӯзӣ. Не 24 то 27 наврӯзӣ ай. Барои ҳамин мо ҳамин айхират хоҳиш дорем ки ҳамин ҳози дар видео мо дар вай мекардем ки мисол дили мо пур боша ки 0 грамм чӣ мегӯяд насоти тайёрӣ 0 граммам занг мезанам мерасонамш ки мақсад батл самый крайний случай батл 18 ай. 18 душанбе мешавад.
рӯзи душанбе 17 короче якшанбе якшанбе мешавад. шумо дар мисол дени дили ваяй мақсад шанбея якшанбея душанбе рол бозӣ намекунад хиёл мекунам ягон кас талабаи мактаб нест на ты на 0 грамм мо нестем не ки мухлисое ки миян охир соат 2 мемонем саат асос баъди дарс саати 8 бегар тамом мекунам вай парошо ӯ қашам мезгарем ай баҳраш донишгоҳ асос саҳар ай дарсиш максимум бештар гуфтестам бираш худ 18 гуфтестам хай 17 боша ина 17 желатина 24 шава бахид ма фаҳмидам тра не ки мо никак наметонем ин чиза худат расходои моро медонӣ барои ҳамин желатина розигита дар видео бугӯ ки 17 батл мешава ин мухлисои ашадии батл 2 ҳафта мемонад ждат карданашон батла чӣ хеле ай бо мо ҳам мековонем да одама безе фикри карагитон безе короче накем қабула қабул боша медонам ки ҳар чизе ки ман хоҳиш кардам худат гуфти қабул худат гуфти қабул худат гуфти қабул мисол цензураро хоҳиш кардам кади мисол судяро хоҳиш кардам кади короче ям чизе ки хоҳиш кардам кади ҳам як чизи хита агар мо қабул накунем бигем как так як ҷаҳон миннатдории хидмат соати 2 прайд наздики цирк марамат бен батли марио вест 0 грамм короче реванш марамат бен батл мешавад мақсад судя акаи лиро цензуро маслиҳати кардагимон ки мисол ғайр аз олоти меҳнатӣ лабои гап бугӯ чизе ки маъқул айта хай мақсад дори бо 0 грамм биаҷа бору пару видео мекунем чахчах мекунем хеле мешавад ма мо варақи цензурора ҳар дада пешниҳод мекунам чтоб шумо худтон бидонем ки ин ҳамун чиз цензурае мақсад халқда ма вай намекунам як ҳафта пешака пеш ям даҳамда ма бишар мекунам ки шумода ма чи ай цензура пешниҳод мекунам конкретно чтоб ага илхелухали нашавад раҳмат тайёрита сахт бин мо айти мисол ранги якмин батли беҳтарин мисол бигем батли зу ай канали батлгоҳ батли шумо мешава ва ма умедворам ки батле мешава ки мо ай мухлиси батл раҳмат шунавем саломат бошед гирифти ҳазори дигата тамом